салом дӯстони азиз, айни ҳол мо дар кӯлоб қарор дорем ва ронандаи мо чуноне ки мебинед мошини худро бо сӯзишворӣ таъмин карда истодааст. 4 дақиқаи баъд гирифтем ва мо худо хоҳад ҳозир баъди як чанд лаҳза пас бо роҳи худамонро идома медиҳем, бо дигар ҷоҳоро сёмка мекунем, наворои хуб пешкаши шумо мекунем. ина бачаҳако дар кӯлоб ки намедонам газони ҳамин паркошона ин боғора дига хел аппараткати медравидаям. Ина нигоҳ кунед. дӯстони азиз, айни ҳол мо дар даромадгоҳи ноҳияи Шамсиддини Шоҳин, он дарвоза. хоб дӯстони азиз, чиста на природа. дӯстони азиз, дар баландӣ намедонам гарени баланда иҷа ина перевал даем. Перевал ора перевали Шуробод меган, Шуробод. ина дӯстони азиз, ина бачаҳако перевали Шуробод даем. О, Шамсиддини Шоҳин. ина бародаро бародаро кати ина ина ова бояд коптирша, бояд парона. Сефли дора, сефли. Машинмон наметова тонировка. ина бачаҳако капитан команда Асадхолов. бачаҳако дар перевали Шуробод бо поёнтаракш омадем. Бисёр як манзараи бисёрам зебое. ба фикрам сурё меган дига давлатҳоро хушрӯаю туда-суда таъриф мекунанд. ки ба фикри ман ки ҳоли ҷои худмо як ватани худмо як ҷое дора ки ба худо яхе одамо дидагӣ нестанд. яхе давлатҳо надоранд хеле ҷо. ина оз нишон метавонем нигоҳ кӣ ҳол нигаливуда нигоҳ кӣ манзарара дидистем. ҳоз бо манзараш майли
ҳама хел ҳавои тоза бӯи гиёҳ нами алафҳо роҳат мекунӣ нафас мекашӣ ина натуря аланди буромадестам ина асад шо ина бачаҳо давҷа сабт кардестанд ина ман дар инҷа ина перевал ина худо хоҳад ҳозир бачаҳо корашо набуд кунанд бо баъди як чанд қафаси дигар мо роҳмона давом метиҳем сини дарвоз бо инам хеле манзараҳои хушрӯ бо чизое ки агар торик нашава мерем насибкардагӣ боша бо сёмка мекунем нишон метиҳем ха мо 2-3 рӯз ҳамунҷа даем ҳамаша успед мекунем неки ҳозир камтар ҳаво торик шидиста уже бегоҳ шидиста иҷа ба фикрам ки успед намекунем ҳамаша ина бачако обшияга ина соат 11 шава ина мо нам омадем ҷои хобина асад шудем хана кая асад чӣ хеле ха сад феску ридаки ханакида просто ба кала нагирифтеста неки ҳамаш майли ҳама майли медон як чӣ майли ҳами саҳара чӣ мекунӣ ё мекан ки саҳар мега соати 8 баран завтра кун
Вақтук бахайр дӯстони азиз, мо дар маркази ноҳияи Дарвоз ҳастем ва мо камтарак дер кардем инҷо роҳҳои Дарвозро таъмир карда истоданд. Роҳ маҳкам шуд. Худо хоҳад ҳозир мошинро камтарак сабук шава мо мегзарем. бисёр корҳои ободонӣ, бисёр роҳҳо ҳама ба дараҷаи аъло рафта истодааст. Мо худо хоҳад ҳозир тарафи марказ мерем. баъдан боз дигар наворҳои ҷолиба бо барои шумо нишон медиҳем. айни ҳол мо дар корхонаи истеҳсоли дар ин ҷо антисептик истеҳсол мекунанд, маҳлуле ки барои аз вирусу чизое ки барои ки даст тоза кардан, дар ин ҷо антисептик ва дар ин тараф бошад ниқобҳои муҳофизатӣ ва айнакҳои муҳофизатӣ барои вазорати тандурустӣ истеҳсол карда мешавад. Ва дар он тараф бошад корхонаи истеҳсоли оби табиӣ ки аз ҳамин ноҳияи Дарвоз, аз кӯҳҳои Помир, аз ҳамин чашмҳое ки дар ин ҷо обҳои соф ҷорӣ аст, дар ин ҷо истеҳсол мекунанд ва обҳои бисёр ҳам фоидабахш аст. Ва дар он тараф мебинед, он тараф корхонаи асалбарорӣ аст ки дар он ҷо 4-5 намуда асалро истеҳсол мекунанд ва бо технологияи нав, технологияи ҷадид ва бисёр ҳам сифати аъло дорад ва беҳтарин маҳсулотҳо дар ин ҷо истеҳсол карда мешавад. Ва дар он тарафе ки мебинед, ин тараф гармхонаҳо ҳастанд. Дар ин гармхонаҳо истеҳсоли бодринг айни ҳол аллакай ба бозори маркази ноҳияи Дарвоз ва вилоят ба фурӯш бароварда шудааст. Ва дар он тарафи дигар истеҳсоли помидор ки аллакай бастагӣ аст ва ҳосилаш бисёр ҳам хуб аст. Мумкин баъдо ягон 10-15 рӯз пас, 20 рӯз пас аллакай пухта мерасанд ва бозори марказии ноҳияи Дарвоз ва вилоятро аз маҳсулоти помидору бодринг таъмин мекунад. Ва дар ин ҷо чӣ хеле ки мутахассисон гуфтанд, дар ин ҷо лимӯ, дарахтҳои лимӯ парвариш карда мешавад ки аллакай имсол соли якуми басти лимӯ аст ва бисёр ҳам ғарқи гул буд. Мо дидем ва мутахассисон гуфтанд ки худо хоҳад як маҳсулоти хуб ва бисёр ҳам ба мардум фоидаовар пухта мерасад ва бозори марказии ноҳияро ба ин маҳсулотҳо таъмин месозанд. Ва ҳозир меравем аз ҳар яктаи ин корхонаҳо дидан мекунем. ина дӯстони азиз, айни ҳол мо дар гармхонаи истеҳсоли бодринг, дар ин ҷо бодринг парвариш карда истоданд мо қарор дорем ва бисёр ҳам бодрингҳо ҳосилшон хубай ва бисёр гул кардагиянд. ҳосили хуб иншоалло ки
Тоҷикистона бо ин маҳсулот таъмин месозанд. соли дуюм баъд аз кушода шудани ин парк мо дар гармхонае ки ҳам лимон ва ҳам дар байни лимон бодринг парвариш карда шуда истоста қарор дорем. иншоаллоҳ бо парвариши бодринг хуб аст. ҳосилгирӣ аллакай шурӯъ шудааст. сеюм рӯз аст ки ҳосили бодринга мо ба бозор баровардастем. бозори ҳам ноҳияро ва ҳам маркази вилоятро бо наздикӣ хоҳем аз бодринг таъмин кард. мо дар гармхонаи ба тарзи гидропоникӣ, тарзи автоматӣ кунонда шуда қарор дорем. соли дуюм аст ки мо дар инҷа парвариши помидорро ба роҳ мондем. соли гузашта чанд намуди аз помидорро парвариш кардем ки ба хулоса омадем ки парвариш як намуд хубтар ба роҳ монем, хубтар мешавад ва барои истеҳсол кардан зиёдтар ва хубтар мебошад. помидори мо аллакай шурӯъ ба вай кардааст. агар аз лиҳози вай нигоҳ кунем қариб ки 1 2 3 4 5 шашумам зина баромадааст. 6 зина ҳосил ба сар баромадааст ки ин барои нашнамои хубашро дар назар дошта барои ҳосилнокӣ ва зиёд шудани ҳосилаш мусоид ва барои бисёр зиёд кардани ҳосилнокӣ хеле қулай аст ки оле ин то байни ва аст. мумкин ки зинаи болонтар рафтан зинобандиш зиёдтар ҳам шудан гирад. ҳозир мо дар зинаи шашумаш қарор дорем. ман қадамов наҷибулло, сардори сехи антисептик. тӯли 1 сол аст ки ин корхона кор ва фаъолият мекунад. мо дар ин корхона тӯли 1 сол кор ва фаъолият мекунем. ҳаҷми истеҳсоли антисептик дар як басти кори, яъне дар 8 соат аз 2 то 4 ҳазор истеҳсол мешавад. ман амри эмомов эмомҷон сайҷонович, сардори сехи айнак. ҳамарӯза мо аз соати 8 то соати 5 инҷо кор мекунем. ҳоло мо ба истеҳсоли шити муҳофизатӣ машғул ҳастем. ҳамарӯза мо то 1000 дона истеҳсол мекунем шити муҳофизатиро ва аз куҷое ки дархост мекунанд мо ба он ҷо равон мекунем. сехи маска соати кориш дар 1 соат 1000 то 1200 дуна маска истеҳсол мекунем ки дар ҳамин тӯли 8 соат як рӯзи корие ки мо дорем зиёда аз 10,000 маска истеҳсол мекунем дар як рӯз.
من تاشخوجا بوبیه در این سیخ به حیث تکنولوژ کار و فعالیت دارم. چقدر که شما دیده ایستادید این سیخ استحصالی آب پامیر اکوا نام دارد که در این سیخ دو نمود آب به راه مانده شده است. یعنی آب 200 میلی لیتر و 5 لیتر و آن آب چشمه که ما استحصال میکنیم از مسافه 1000 متر با واسطه قبرها آبیاری کرده شدند و با واسطه بهترین روان فیلترانی فیلتر کرده شدند و باز در آینده هم نقشه داریم که آبهای 500 میلی لیتر، 1 لیتر و 1 لیتر را به راه مانیم. من شکری خدای اسکندرشاه استخدامکننده همین قشلاق مدت 10 ماه شد که در همین سیخ بند و بست عسل به صفت تکنولوژی کلان کار میکنم. ما در سیخ بند و بست عسل 10 نفر کارگر داریم، 6 نفر زن، 4 نفر مرد. در سیخ ما 15 نمود عسل بند و بست کرده می شود با نمودهای گوناگون و ظرفهایی که هر خیلی هستند. مزد مهنت نقض میگیریم، از کاری میکردگیم راضیم و مقصد داریم که من بعدم تاجیکستان به همین عسلهای خودمون در جهان معرفی کنیم و با بازار جهانی همین محصولات خودمون براریم. از حکومت جمهوری تاجیکستان از صاحبکارانی که همین جای کار برای ما تشکیل کردن مینداری خیش را میرسونیم که این به ما بسیار کمک سخت شد در همین دوره بند و محکم بودن سرحدها که به یگان جایگاه رفتن امکانیت نبود. در همین جایی که خود ما میابیم و کار و زندگی میکنیم در همینجا.